танҳо 2 рӯз числои 30 ва 31 декабр магазини Риафон барои шумо наушники бесплатна подарка мекунад. Дар магазини Риафон шумо агар ки телефон харидорӣ карден ва подаркҳои зард ҳастаи даоҷа ва беғарз айва бошад, наушники беспроводноям туҳфа додан мешавад. Ҳар як телефоне ки харидорӣ мекунед, наушники беспроводно ки арзиши ин наушникҳо 1500 рубл меистад. Агар ки шумо до доставка хоҳем, дар Москва то метро доставка мекунем, областҳои Россия бошад через почта Россия, Тоҷикистон бошад через самолет дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад. Ва адреси мо бошад Москва, метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёный. Барои заказ кардан бошад номеро дар рӯи экран. Дар магазини Риафон ҳама телефонҳо нован, 1 сола гарантия дорад. Гуфта намонад, дар ин подаркҳои зард бошад, оз тамошагӣ мо иро пур мекунем ва дар дохили шарикҳои зард бошад дета телефони смартфон Spark 20 Pro мондагин ки арзиши ин телефонҳо 8990 рубл, 9000 рубл дорад. Дар насиби касе ғалтид соҳиби якта телефон харидорӣ кард, бо якта дига айдари ҳамин қутча подарка мебурад. Ва саломату хонобод бошен. Дар ҳамин видео якта лайк мемонед, ҳатман фикрҳои худтонро дар комментар нависен ва ин видеора чиста максимум дар дига дӯстотон равон кунед ки магазини Риафон телефонҳои босифат ва 1 сола гарантиядор харидорӣ кунанд.